like a Hellcat. Салому дуруд мекунед ба ман кули подписчикҳо ва кули бародарои дуру наздики моро тамошо мекунад. Дастгирии мо ҳастанд, канали Д бародарон аст. Будинамат баротиф ҳастам. Бахшиш аз ҳаматон ки хеле шуд видеои нав набуд аз сабабе ки кору бори зиёд буд ва аз сабаби надоштани интернет. Ва аз ин рӯз иборатан иншоалло кӯшиш мекунем ки дар ин канал видеои нав партоем ва шумо чи шумо як дастгирӣ, як просмотр, як подписатсия кардан, обуна шудан ва мо кӯшиш мекунем видеои навро пешкаш шумо намоем. Ва як рӯз пас яъне аз пагоҳ дар канали Д бародарон, дар ин канал яъне вақте мо сафар кардем ба ноҳияи Шамсуддин Шоҳии Шӯрбоди пештара мазори Имомаскарӣ рафтем ва аз мошин савор шудан аз шаҳри Кӯло ба он ҷо рафтан ва шаб истодан ҳамааш дар видео ҳаст ва 2 ё 3 қисм кадаме партоем. Бародарҷоно, чӣ маълумоте ки мақсад касе намедонист метавонад аз он канал аз ин видео дастрас намояд ва просмотр кунен, тамошо кунен. Бародарҷоно, дастгирӣ кунен. Мо кӯшиш мекунем ки видеои тез видеои нав кунем ва баъд аз ин насиб худо хоҳад баъди ҳар се видеоро монтаж карда дар канал гузоштан боз ният дорем ба ноҳияи Хоалинг сафар кунем ва мазори Султонувайси Қараниро низ навор карда ба шумо бонем ва шумо маълумоте ки намедонистен ё баъзе медонистен, тамошо рафтагӣ набуден, ҳамаашро кӯшиш мекунем дар канал гузорем ва монетизатсияи канал бо дастгирии ҳама шумо эъла шудагие. Бародарҷоно, хеле хурсандем ки моро дастгирӣ мекунем ва баъдан он видеоро низ монтаж карда дар канал мегузорем ва тамошо кунен, дастгирӣ кунен. Худованд ёру мададгори ҳаматон бошад. Дастгири мо бошед, мо барои шумо кӯшиш мекунем видеои навро пешкаш кунем. Аллоҳ ёру мададгори ҳаматон то видеои оянда. Like a Hellcat.